сиёсатшиноси ҳукумати тоҷик абдуғанӣ мамадазимов ҳукумати кишварро даъват намуд то дар мардуми тоҷикистон тафаккури дунявиро устувор гардонад касоне ки ба дини худ амал мекунанд онҳоро камсавод номид ба ақидаи мамадазимов имрӯз бояд бо камсаводони динӣ мубориза буд ки ба сокинони бемаърифати хоҷагии деҳаҳо таъсир мерасонанд барои ҳамин имрӯз мо ҳуқуқи маънавӣ дорем талаб кунем ки маҷмӯи қоидаҳои мустаҳкамкунии нормаҳои конститутсионӣ ва фикрронии дунявӣ коркард ва қабул карда шавад иброз намуд секулярист инчунин ӯ қайд намуд ки як майдони холӣ вуҷуд дорад барои таҳкими хусусияти дунявӣ ки гӯё аз экстремизми динӣ муҳофизат хоҳад кард ҷолиби диққат аст ки абдуғанӣ маҳмадазимов бо ғарази динии худ машҳур мебошад масалан соли 2015 дар муҳосиба бо нашрияи the world n v маҳмадазимов дини исломро ҳамчун дини таҷовузкор номид одатан аз аввал мо метавонем гӯем ки ислом ибтидои таҷовузкорӣ дорад савораҳои машҳур меомаданд ва дар назди халқ савол пайдо мешуд чӣ бояд кард исломро қабул намоем монанди ғайридинҳо ҷизя бусупорем ё сарҳоямонро фурӯъ кунем тӯли чандин асрҳост ки ҳолат бо таври зерин боқӣ мемонд гуфта буд ӯ